имрӯзҳо дар саросари тоҷикистон ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 34-солагии истиқлоли давлати чорабиниҳои гуногун роҳандозӣ гардида истодааст. масъулини кӯдакистони рақами 41 ноҳияи исмоили сомонии пойтахт низ дар якҷоягӣ бо хурдтаракон таҷлил аз ин ҷашни бузург намуданд. дар чорабинӣ хурдтаракон бо лаҳни гуворои кӯдакона шеърҳо қироат намуда тавассути порчаҳои шеърӣ васфи диёру шукргузорӣ аз меҳани ободу озод ва истиқлоли кишвар намуданд. зеро маҳз истиқлоли кишвар чунин шароити созгору фароҳам овард то насли наврасу ҷавон дар партави истиқлоли давлатӣ ба сулҳу дӯстӣ, ягонагию иттиҳод расанд. бо қироати сурудҳои умумӣ барномаи мураттабшуда рангинтар гардид. хушҳолии ин хурдтараконро ҳадду канор надошт. воқеан истиқлолият тамоми имкониятҳои мусоидро фароҳам овард. ҳамин аст ки имрӯз мо метавонем дар ҳама сохторҳо кору фаъолият намоем ва мекӯшем то дар ин замина насли ояндасози кишварро бо дарки баланди худшиносию худогоҳӣ аҷ гузоштан ба таърихи пурғановати тоҷик таълиму тарбия намуда ба ин васила дар рушду густариши кишвари азизамон саҳмгузор бошем. иҷрои рақсҳои мавзун, сурудҳои ватандӯстона низ аз қисмати дигари чорабинӣ зикр гардида буд. бояд зикр дошт ки ҳамасола мардуми сарбаланду шарафманди кишвари азизу маҳбуби мо дар фазои сулҳу суботи пойдор, ваҳдати миллӣ, созандагиву бунёдкорӣ ва дастовардҳои назараси сиёсиву иҷтимоӣ, иқтисодиву фарҳангӣ ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукргузорӣ аз ободиву осоиштагии кишвари азизу маҳбубамон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. зеро истиқлоли давлатӣ беҳтарин неъмат ва гаронтарин арзиш барои ҳар давлату миллат буда омили асосии рушду тараққӣ, мавқеъгирӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллию давлатӣ ба шумор меравад. ёдовар мешавем ки дастоварди бузургтарин дар тӯли 34 соли истиқлоли давлатӣ ин барқарор намудани сулҳу суботи комил ва ваҳдату пойдори миллӣ, таъмини рушди устуворӣ иқтисодӣ, иҷтимоӣ, таҳкими худшиносиву худогоҳӣ, болоравии ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ дар миёни тамоми табақаҳои ҷомеаи Тоҷикистон аст. бояд гуфт ки муассисаҳои то мактаби зинаи аввали таҳсилот ба шумор рафта тарбияи дурусти кӯдакон дар ҳамин зина оғоз мегардад. дар ин баробар масъулини муассисаи мазкур низ мекӯшанд то ин қишри ҷомеаро аз таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллати тоҷик воқиф намоянд.